бародарони азиз, ман дар бораи тарифи МТС камакак ба шумо маълумот медиҳам. Кадомида ки маъқул нестай, видеоро бигзарона тамом. Салом алейкум бародарони азиз. Бисёратон барои интихоб намудани симкартаҳо мушкили зиёде доред. Марҳамат, ба номерҳои мо занг занед, пурсед кадом намуди симкартаҳоро мо интихоб мекунем баҳри шумо. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мебинед ин тарифҳое ки як ду се тарифе ки шумо дида истоден, ин аз ширкати МТС мебошад. Бародарони азиз, дар ин ҷо се тариф дорад. Смарт мой смарт ин тарифше. Барои киҳо ин тарифҳо дар кор аст? Бинед, интернет, звонки, абонентская плата. А ешо инаш барои шумо необязательно. Барои нафароне ки интернет, бинед, 2 гигабайт, 10 гигабайт, 15 гигабайт, 20 гигабайт ва безлимит. Ана 200 минут, 400 минут, 600 минут, 600 минут, 600 минут. Поинаш абонентская платаш гуфтем. Абонентская платаш 210 сум, 315 сум, 365 сум, 420 сум, 450 сум. Дӯстони азиз, ман боварӣ дорам ки бисёр аз шумо метавонед ки барои худ интихоби дуруст намоед. Ва нафароне ки нав аз Тоҷикистон мебиёянд, дар ҳайрат мемонанд ки ин тарифҳо, ин минутҳо, ин гигабайтҳо чӣ маъне дорад ва мо кадом инҳоро интихоб намоем. Беҳтар ва хубтараш ки марҳамат, нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд, марҳамат омада ба салон связ Самбой ҳамаи ҳамин маълумотҳоро аз пеш, аз наздикӣ хубтар насар фаҳмед. Агар шумо омада натавонед, пас ин навори моро ба диққат тамошо кунед. дӯстони азиз, вақте ки тамоми симкартаҳое ки шумо дар дастон доред ва мехоҳед ки бисёртар гап занед, камтар пул според, пас ман ҳамин комбинатсия ки мебинед, смарт сета як звёздочка, яъне ситорача 10-24 решетка визит мекунед, баъзе пакети шумо подключат мешавад. 2 гигабайт интернет доред ки метавонед WhatsApp, Viber, имо истифода баред танҳо. 200 минут дорад. Дар ҳамаи операторои шаҳри Екатеринбург 200 минут дорад. Ва абонентская платаш, яъне як моҳа шумо метавонед танҳо 210 рубл според. Боз ҳамин хел тариф дорад моҳи смарт. Барои переход шудан ситорача сета як, ситорача 3888 решетка визов шумо интихоб мекунед. ин се дар як тариф се намуд аст. Танҳо вақте ки ҳамин комбинатсияро шумо зер кардед, байн подключат мешавад. Абонентская платаш 365 рубл мешавад, 600 минут мешавад, 15 гигабайт интернет. дӯстони азиз, агар хоҳед ки камтарашро подключат кунед, аммо мана бинед 315 сум ва 420 сум камтарашро подключат кунед. Барои подключат кардани ду тарифи дигараш шумо ба мои МТС дар предложение, яъне ай Google Play скачат мекунед. Баъдан ин тарифҳоро ба тарзи дастӣ мегӯем ку ручной метавонед ки 10 гигабайт, 15 гигабайт, 20 гигабайт, чанд гигабайт ки кунед, поёнда абонентская платаш мебирад. дӯстони азиз, тарифише чӣ маъне дорад? Тарифише аксия буд ки 7 рубл. ин як тарифе аст ки барои ҳам интернет аст ва ҳам барои гапзании тамоми Россия. Барои переход кардан ситорача сета як, ситорача 11-15 решетка визов, опсия безлимит интернетша метавонед подключит кунед ва звонки по всей России. Ситорача сета як, ситорача 848 решетка. зангои ба тамоми Россия ҳаст. Тарифаш номаш безлимит мешавад, 600 минут дорад, абонентская платаш 450 рубл. Нафароне ки чени 6 моҳ аллакай истифода бурданд, дониста монед ки тарифи шумо аллакай 450 рубла шидаги аст. Ва нафароне ки нав мехаранд, дигар дар аксия хуш нестанд ва наметавонанд бо нархи арзон истифода баранд. Ва нафароне ки оли 6 моҳ нашидааст, аллакай ба ё 350 суми ҳар моҳ меспоранд. Опсия кинотеатр метавонем бо мои МТС скачат кунем, предложениеро бепул пайваст намоед. Боз бародарони азиз, настрои тариф под себя, яъне интихоби тарифҳо чӣ хеле ки барои шумо маълум аст. Ҳар нафар метавонад бо предложение мои МТС, мана ин предложение дар Play Market мезанед, мои МТС, шумо метавонед кадом намуди минут, гигабайт,
смс ежненский абонентский плата мана 450 600 750 1000 дар ин ҷо минутҳои зиёд смсҳо дидед ва дар ин ҷо мои смарт астай ва гигабайтоша интихоб мекунед. Абонентский плата барои интернет алоҳида аст, барои минутҳо алоҳида аст. Ҳамаи амира бародарони азиз бо диққат шумо гӯш кунед ки тарзи интихоб намудани симкартаҳои МТС-ро бояд мо чӣ гуна интихоб намоем. Бародарони азиз, пеш аз оне ки шумо интихоби як симкарта мекунед, шумо мақсадатонро бояд донед ки барои чӣ истифода мебаред. Бисёр одамо меён мегӯянд ки танҳо мода интернет гигабайт лозим аст, минут дар кор нест. Шумо метавонед аз ин тарифе ки барои худ интихоб мекунед, танҳо гигабайтро бисёр кунед. Мана то 20 гигабайта мақсад 390 рубл. Агар 600 минути дига дабайт кунед 420 рубл. Бародарони азиз, ба ҳамин хотир ман ба шумо расонданиам ин тарифро, тарифи МТС тарифише барои ҳар як кадоми мо шумо залул ва донистан хеле хуб аст ки мо интихоби дурустро барои худ кунем ки дар оянда азоб накашем. Бисёр одамо минут дар кор мешаванд, интернет дар кор намешавад, интернет дар кор мешавад, минут дар кор намешавад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, ман ин тарифро пешкаши шумо мекунам ки интихоби дурустро худи шумо бояд кунед. То бози дӯстони азиз, наврҳои ояндаро интизор шавед.